Муҳокимаи як афсари милисаи Узбекистон ки зани муттаҳам ба дуздиро зӯран бараҳна карда ва ин саҳнаро ба навор гирифта буд оғоз шудааст. Расонаҳои Узбекистон рӯзи 4 ноябр хабар доданд ки баррасии парвандаи Санъат Умаров, корманди собиқи шуъбаи кофтукоби ҷиноии Раёсати корҳои дохили шаҳри Қаттақурғон дар додгоҳи Самарқанд ҷараён дорад. Қаблан нисбат ба ӯ бар асоси 2 моддаи кодекси ҷиноии Узбекистон ба даст овардани маълумот аз рӯи шиканҷа ва баромадан аз ҳадди ваколатҳои хидмати айб эълон шуда буд. Бино ба наворе ки рӯзи 4 июли имсол дастраси бахши узбекии Радиосати шуд, муфаттишон дар Узбекистон 2 зани муттаҳам ба дуздиро бо таҳқиру таъвини зиёд ба бараҳнашавӣ амр доданд. дар навори видео дида мешавад муфаттише як зани тақрибан 35 соларо дар кунҷи утоқ монда маҷбур мекунад ки либосҳояшро бикашад. ин зан ба тадриҷ либосҳояшро ба дар карда ва илтиҷо мекунад ки баъзе либосҳояш бимонанд. аммо дар навор садои марде шунида мешавад ки мегӯяд бикаш то охир бикаш. дар навор шунида мешавад ки ин зан мегӯяд бародар ман ин корро накардам, аммо муфаттиш амр медиҳад ки ӯ бо тани луч ба берун барояд. дар ҳамин ҳол садои марди дуввум шунида мешавад ки ба зани дигари боздоштшуда амр медиҳад ӯ ҳам бараҳна шавад. ин зан ки чеҳрааш намоён нест аз маъмури милисаи илтимос мекунад беҳурматӣ накунад, аммо дар посух ҳақорати зиёд мешунавад. як корманди ниҳодҳои интизомии Узбекистон ки видеоро дар ихтиёри Раёсати гузошта буд гуфт ҳодиса рӯзи 3 июни имсол дар роҳрави идораи милисаи Қаттақурғони вилояти Самарқанд сурат гирифтааст. ин ҳодиса вокунишҳои зиёдиро ба бор овард ва мақомот низ баъди ин воқеа ба хонаи занҳо рафта аз онҳо маъзарат хоста барояшон кӯмак карданд. ҳодиса дар ҳоле рух дод ки моҳи феврали имсол раиси ҷумҳури Узбекистон Шавкат Мирзиёев аз рафтори кормандони ниҳодҳои интизомӣ ба шиддат интиқод карда ва гуфта буд бисёре аз мардум аз кори милисаҳои узбек норозиянд. ҳомиёни ҳуқуқ муфаттишони милисаро барои бадрафторӣ ва таҳқири занон маҳкум карданд.